Салом бародарои азиз, ҳозир ман дар шаҳри Москваи манихтар дар бозори Садовод. Вай Садовод ёки ай бозори Люблино бародаро шумо метавонед занг бизанед ва шуморо баранд граница. Барое ки ҳар рӯз бе дамгирӣ дар хизмати шумо кадоме ки дар наздикии бозорҳо зиндагӣ мекунанд марҳамат занг бизанед ёки дар бозор кор мекунанд фарқ надорад. Ва ин ширкат қариб ки аз соли 2012 дар хизмати муҳоҷироҳанд. Инам хали мошини майдан бародаро ҳастай, номеро дар экранотонам ҳастай. Занг бизанед, номеро дар таги видео ва дар экран. Марҳамат, занг бизанед. Салом алейкум бародаро. Раҳмати калом барои ки маро табрик кардем дар комментариҳо, дар лични сообщения, дар ҳама ҷо ки 100 000 подписчик кардем дар канали Гап надорум. Раҳмати калом бародаро, касе ки маро табрик кард ва тинч 100 000 тинч. Ва мехоҳам бигӯям ки аз хотиртон набурорем ки конкурс буд бо пеш бо мешаволи чандтаи дигар. Ҳозираш дар бародаро 15 сентябр мо дар прямой эфир шуморо тамошо мекунем, программаро гирён мекунем, худаш программа интихоб мекунад, одами бурд мекунад, в общем случайным образом ма гуфта будам ва ҳозирам шуморо метавонед иштирок кунед. Ссилка дар инҷа пайдо мешавад, дар видео ма нақл кардагим ва бо дар таги инами видеоро мемонам ссилкара, мечиҳем видеоро тамошо мекунед, мефаҳмем чӣ кор кардан дар кора ки ҳамун камераро бурд кунем. Ҳуқа камераи воймаро нестаю, зато без суммаи типа подарка. Ҳозираш дар хабарҳоро тамошо кунем бародаро, баҷиқен лайка, подписаться кунед дар канал ва интизор шавед видеоҳои нав, барое ки шумо агон сум намерава тамошо карданда мода лайкҳои шумо типа ранги хали чахчах мезанам ку дар консерт. Хайр. Хабаре ки ҳозир ман нақл мекунам ба фикрам дар история места, барое ки рӯзи 6 август коргари радиои Озодира якчандта мардакое ки бигем кор мекарданд, ремонт мекарданд кохи Ваҳдата, аки ба тоҷикӣ бигем типа хали гап партофтагианш, а по русӣ бигем оскорблятш карданд ва ҳар гапи безебаш гуфтанд. Мисол чале ки даҷа нависондагиай дарбораи типа чия дар таги кирташ ва чӣ кор мекардианша ва ҳамин журналист, яъне ҳамин коргари радиои Озодӣ бигем қарш кардагиай. Мисол хахтон мефаҳмед дар раҳрӯ бисёр мешавад хали духтароро бачаҳо ҳар гапи безеб меган. Мисол бая фалон кунам, басмадон кунам. Вай коргари Озодӣ дар суд додаишона. Гениально. Вай дар история места чале ки ман гуфтам, ранги якум духтаре ки одамое ки ҳами гап мепартоянд дар суд додаишона. Вай бояд дар духтарорам ва дар бачаҳорам як дарс шавам. Мисол духтароро бояд бидонанд ки ҳамхали қоида қонун ҳастай. Мисол ту метавонӣ права ихта защищат кунӣ, а бачаҳое ки мисол ҳар хел гап мепартоянд изо каше изо. Дар вақти суд, яъне решенияи суд 350 сомонӣ штраф ҳар як одаме ки дар ҳамин кор иштирок кардагиа, яъне ҳамун коргарора, ҳамун одамое ки дастойка кор кардагианд ва ҳам духтара ҳар гапи безеб гуфтиянд. 350 сомонӣ хахтон медонем бародаро чанд қадар суммаи барои одаме ки дастойка кор мекунад, тем более бо дар Тоҷикистон. Ва ки бояд уже ваё фикр кунанд дар кор буд ҳамун духтара мисол гап партофтан ё ки не. Шумо обсуждатам бояд накунед. Параи сол ма дар Тоҷикистон будам ва ба фикри ман қатъиями журналист, яъне қатъиями духтар ма вохӯрдагиам. Просто камтарак хали монандӣ дорад ки ман точно намедонам ҳавай аст ё ки ҳавай нест. В общем ҳозир ман биём ҳамун отрывки ки видеоро мемонам, хай наёфтам, намемонам. Уҷадан рости гапа бигӯм, маро пурсиданд барои шоирои ҳозирзамона, яъне шоирои современные поэты гуфтин гапо. Хай ман ҷавоб додам, чӣ хеле ки ҷавоб додам. аз адибони муосир киро мешиносед? Адибони муосир Мирзо Турсунзода, Садриддин Айни, Шириншоҳ Шотемур, Умид Қаноат, Меҳмонбахтӣ, нависанда. ягон шеърашона мебонед, ягон асарашона? Най хотирам биромадагия шатабу. Раиси Туф месандагон буд. Хусрав Раджабов, это Абада, например, Исмоил, мастер Исмаил, он тоже поэт. Да, реально, есть еще поэт Бахти, Бахтиёр. Здесь он тут рядом студия есть. Он тоже поэт, современный поэт. Это современная поэзия. ба фикри ман шумо медонед ки ай пеш чандта бой аста ки дар таърих мемонад.
Дар таги видео ссылка ҳастай, будурен скачал кунем приложение 1x Beta, ҳам барои iPhone, ҳам барои Android ва шотона пур кунен, ставка кунен бародаро, обязательно бурд мекунен. Агар ки дар Хабиб ставка кунен. Чӣ хел сум партофтан дар 1x Beta, яъне дар шоти хитон ва чӣ хел сума обратно снимат кардан, ман дар видеои пешина нишон додам, ози боя бурган нишон метун бародаро. Инҷа насунагай пополнить счет. Ман уже регистрация кардам ба номери як сим-карта пешинам. В общем, даҷа аста Visa, Мегафон, Kiwi кошелек, Билайн, МТС, яъне ба ҳамин чизо шумо метавонед дар шоти 1x Beta сум гузаронед ва ставка кунед. Обязательно скачал кунед приложениеро. Ссылкаш дар таги видео ҳаст. Дина рӯзи 5 сентябр ҳуи кардан эстакадара якумай до Тоҷикистон, яму рае ки будем соцкариста будан, моста бо тагиш хатира бо хали кулгавой дора. В общем, хела тенҷай. Видеоша тамошо кунем бародаро и будем хела пешравӣ дамо. Город, где слышна песня соловья, горы, из окна утром вижу я, вижу алые розы, виноградные лозы, весь открыт солнечной судьбе, брат Москвы юный Душанбе. Как маяк свет его далек, гордый красный флаг видит весь восток. Сердце Таджикистана слышит знойные страны, есть у них в дружбе и борьбе верный друг юный Душанбе. Можно вновь и вновь здесь бродить вдвоем. Дружба и любовь в воздухе твоем, и в жару Душанбинка, как весенняя льдинка, я в любви признаюсь тебе. Город мой, юный Душанбе. як хабари майдака ине ки зато хела хабари хушай барои одамое ки дар қишлоқҳо ё ки дар ягон деҳои дур зиндагӣ мекунанд, ай Душанбе, ай центр, ба наздикӣ дар ҳамаи қишлоқҳо чали ки як нависондагиай баня парикмахерская баъд салон красоты созу мекунанд. В общем, хали проекта, хали сурато ваи фармони президенти Тоҷикистон сохтмонӣ бояд то рӯзи 30-солагии истиқлолияти Тоҷикистон буд шавад. То он вақта бояд соз кунанд, тамом кунанд ва ҳамаш барои бигем пешравии халқи тоҷика. Мисол дар ҷоҳорам бояд хали чизорам боша ва конечно ман намегӯям ки нест таҳима, мисол парикмахерский нест ё ки мисол салон красоты нест. Конечно же ҳаста, просто як бигем бо калонтар, хушрӯтар, бо зеботар мешавад то ҳамун 30-солагии Тоҷикистона независим мешавад. чале ки медонем бародаро ва чале ки бигем уже дар фикрҳои мардум да ҳама ҷо хеле бигем ҷо шидагия як стереотип ки дар Афғонистон фақат таркишай, яъне фақат ҷодам мекафонанд, там худкушӣ хали коро. Оз ман дар бораи смертникҳо гуфтаистам ва бо ба наздикӣ бародаро спортзала, дар дури спортзал як одам хачака фондай. Типа короче ты машка дести, яке мекафи.
Вы чё, блядь, а? Ака, конечно, к ҷои хандиданам нест баъдо, конечно, бахшиш маълум касам мисол хали сол бигем прикол накардисам, не ки рости гапа бигум, ман уже намефаҳмам барои чи спортзала, яъне одамое ки машқ кардистиян ҳаваёра кафондан дар курай. Дар ин таркиш 20 нафар мурдай ва я 50-60 каси дига бигем лад хӯрдагиян, хеле бигем ранинан ва ҳамун рӯз бо дар пеши ҳамун спортзал як мошини дигара кафондиян уже барое ки бигем журналистора киштан, яъне журналистое ки меян ҳами хабара мисол сиёнка мекунанд, нақл мекунанд ва акир намедонам ва ё чӣ мақсад доштанд журналистои бигем ягон давлати дигара бикушанд ё ки журналистои ҳамун Афғонистона. В общем, ду журналисти дига бо дар и таркиши димгиш мурдай. Суратошонам дидестем баромда рози гапа бигум. Вы охуели, что ли? Барои чӣ ҳами корро мекунанд мо намефаҳмем. Чӣ хеле ки дар ин сайт нависондагиай и хабара ва ё ай МВД гирифтагиян, яъне ай сайти МВД тавҷӯҳ нависондагӣ буда ки ин мардака шумо дидестен раҳ руфтесте ва Полша ки дестай ин мардака 7 сутка маҳкамаш кардиян. Ози 5 инам будутай дига 7 сутка маҳкамаш кардиян барое ки ба фикри шумо барои чӣ? Пауза кунед, бинависед дар комментария, мумкин биёвен хая ки ман мегум. Зани худша хеле ҳақорат мекардай, ғам медодай, мисол мезадай мастумаст, хеле коро. В общем, ҳамсоё жалоба нависанд ки мисол дод ва ҳаст хеле овоз, ҷанг барои коро. Ин мардака қапидиян бурдиян ва хай бо шужа ки маълумай 7 сутка. В общем, хай хела наказание хубай. Ва рости гапа бо фақат барои жалоби одамоне. Зани худшам заявление навистай бар зидди шавараш ки мисол инам хари коро шидестай, мисол мара ғам метам мезана дигар коро ва инам хали наказание додам. В общем, баъда хай худтон бинависен дар комментария, не ки ҳар гапи ҳақорат дар хел гапо нанависен ки ҳозиро мо касе ки ҳақорат мекунад намедонам чорни список меравад. Мисол даже ӯ пеш менавист Фарид молодец, зур ҳозир бо ҳақорат мекунад автоматически чорни список меравад. Бахшиш. Иншалло ки медонед ба наздики праздникай ва парки нава барои мардум соз кардан додан, яъне парк ба номи Фирдавсӣ. Дар ӯ парк ҳама чи аст барои ҷавонон, мисол скейт парк, тог ва карусел, аттраксион, там барои кӯдакон любой чи аст ай бародаро. Ва ки ман долго нақл намекунам, хубтараш тамошо кунед видеора, намедонам ки шумо диден ё ки надиден. Ҳай тамошо кунед, кадоме ки дидагӣ боша бигзаронед. جلوه نماید رخساری نگاران شادی بفزاید گلهای دوشنبه آسایش جانم گلهای دوشنبه آرایش جانم گلهای دوشنبه آسایش جانم گلهای دوشنبه آرایش جانم هر گوشه گلستان راحتگاهی آدم هر خانه فروزان بر دیده عالم گلهای دوشنبه آسایش جانم گلهای دوشنبه آرایش جانم گلهای دوشنبه آسایش جانم گلهای دوشنبه آرایش جانم از نوری محبت
рассвета бродит по проспектам города. Улицы проснулись, солнцу улыбнулись молодо. Я шепчу как другу: здравствуй, с добрым утром, город мой. Как красив и наряден ты в окружении снежных гор. Пусть где-то на земле редкой красоты есть города, но только Душанбе в сердце сохраню я навсегда. С детских лет не скрою, так любимый мною город мой. Звонкие рыки, древние чинары гордые. Бьется, как тропинка, речка Душанбинка горная. В ней звенит эхо всех долин, где тюльпаны нежно цветут. Пусть где-то на земле редкой красоты есть города, но только Душанбе в сердце сохраню я навсегда. Я люблю и знаю, что не променяю город мой. Солнце золотое, небо голубое над тобой. И нигде на свете больше мне не встретить ласковей тех людей, что живут в моем добром городе Душанбе. Пусть где-то на земле редкой красоты есть города, но только Душанбе в сердце сохраню я навсегда. Где-то на земле редкой красоты есть города, но только Душанбе в сердце сохраню я навсегда. инам хали хабарои майда-майдаи кӯтоҳне ки якум хабарое ки бигем свежиян, мумкин ки ҳеч ка нақл кардагӣ набошам блогерро. Ва рости гапа бигӯям бародаро, аз хотиртон набурорен ки конкурсай баъд нашавада, мисоле фарик нагуфтӣ хали гапо. В общем, дар ҷа видео боз пайдо мешавад. Ман боз ссилкаша дар таги видео мемонам. Дар оҷа просто шумо конкам. В общем, дар оҷа ҳама шумо гуфтагим чӣ кор кардан дар кораи. Барои бародаро обязательно подписаться кунед ки иштирок кунед дар конкурс.